истифода аз квадрокоптер ки имрӯзҳо баъзеҳо дрон низ мегӯянд дар ҷаҳон ба як кори оддие табдил шудааст ва дастрасӣ ба он дар ҳар як нуқтаи дунё мумкин аст. Агар дар гузаштаҳо сабти видеое ки аз осмон гирифта мешуд тавассути вертолётҳо ва чархболҳо мебуд, имрӯзҳо бошад бо омадани дрон дар бозорҳо ҳамаи чиз тағйир ёфтааст. Аммо дар ҷаҳон саҳнаҳои аҷибу шигифтангез низ тавассути дрон ки бо паррандаҳо рух медиҳад гирифта шудааст. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатоп. Дар ин навор ман ба шумо саҳнаҳоеро нишон медиҳам ки агар тавассути коптер гирифта намешуд, камтар касе мебуд ки бовар мекард. Дар охири ин навор ман ба шумо навореро нишон медиҳам ки дрон дар майдони шахсӣ, яъне дар территорияи як шахси дигар ҳаракат мекунад ва соҳиби ӯро ба навор мегирад. Ва мебинем ки ин духтар чӣ гуна худашро нишон медиҳад. Аксу амали ӯро тамошо карда лаззат барем. Аммо қабл аз сар кардани видео аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба канали Некатоп обуна шавед, зангуларо ҳатман пахш намоед. Мо аз шумо миннатдор хоҳем буд. Як лайки дигар ва мо ролика сар мекунем. Рафтем. ин ролик бо ёрии AdinXBet сохта шуд. Агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод нека нависен 5000 рубле бонустон метан. Барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред. Баъдан дар шотон пул партоен. Баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. Силкаш дар описания. аксуламале ки одамон аз худ нишон медиҳанд ҳангоми дидани квадрокоптер аз якдигар бениҳоят фарқи зиёд дорад. Ин саҳна дар Россия ба сабт расидааст. марде ки аз тарси дрон талош дорад то худашро пинҳон кунад. мумкин аст дар гузашта ин мард маъмули сохтори махфии Русия бошад ки чунин аксуламали хандаоварро нишон дода истодааст. ба хотири оне ки намехоҳад ки сураташ сабти камера шавад. Аммо дрон мардро дунбол кардан мегирад. мард бошад ба шиддат асабонӣ мешавад, аммо мутаассифона аз дасташ коре бар намеояд. одамоне ки дар майдонҳои серпарранда дронро меронанд, яъне ба парвоз ҳаракат медиҳанд, бояд як чизро ба назар гиранд ки паррандаҳо метавонанд дронро ҳамчун як луқма, ҳамчун як ҳадаф қарор диҳанд ва бар дрони шумо ҳамла кунанд. дар ин наворе ки шумо ҳозир мебинед, паррандагон дар талоши ёфтани тугма дар осмон интизорӣ мекашанд ва дидан баробари ҳар гуна ҳаракате дар осмон онҳо фикр мекунанд ки ӯ луқма аст ва ба ӯ ҳамла мекунанд. вале мумкин аст барои ин паррандагон бениҳоят аҷиб намояд ки ин чӣ гуна парранда аст ва як таҷрибаи махсус наверо ба худ хасб хоҳанд кард. аммо истифода бурдани дрон ё ин ки квадрокоптер дар майдонҳои ҳавоӣ ба монанди аэропортҳо метавонад бениҳоят хатари зиёд дошта бошад ва инчунин метавонад ба ягон фоҷиа биёрад. дар ин саҳна шумо мебинед ки дрон бо боли ҳавопаймо бархурд мекунад ва ба ҳавопаймо осеби ҷиддие мерасонад. ин ҳам бошад дар ҳоли парвоз. ҳавопаймое ки дар ҳоли нишаст асту ва бениҳоят фосилаи каме дар замин дорад. марде ки тасодуфан аз ин ҳодиса навор гирифта буд, ӯ ҳисобӣ тарсида буд, барои он ки ӯ ин гуна ҳодисаро интизор набуд ва маълум набуд ки тақдири онҳо чӣ мешавад пас аз оне ки дрон бо ҳавопаймо бархурд кард. илму технология метавонад боиси пешрафти инсонҳо шавад, аммо дар ҷаҳон касоне ёфт мешаванд ки намедонанд аз ин илму технология чӣ гуна, яъне ба дурустӣ истифода кунанд ва дар ҳар хел роҳҳои номатлуб даст мезананд. дар ин навор мебинед ки сагашро дар дрон бастааст нафаре ва бо ӯ бозӣ дораду мехоҳад ки тавассути дрон қадам бизанад ва ҳамчунин илова бар ин сагашро як ҳавои тоза медиҳад. баъзеҳо ҳатто гуфтанд ки ин як монтаж аст ва ҳақиқате надорад, аммо ба ҳақиқат хеле наздик аст. бародарон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Комментария дар хизмати шумост. инсонҳо ба мақсади дронро истифода мебаранд баъзе вақт ки манзараҳои зебое ки худованд офаридааст сабти камера кунанд ва дигаронро аз ин наворашон шод кунанд. дар ин ҷо бошад тавассути дрон тамоман тасодуфан ин саҳнаи аҷибро сабт мекунанд ки дар ин ҷо хуб дида мешавад ки мавҷбозон қариб буд ки тӯъмаи наҳанг шаванд. тахсоне ки агар надонанд наҳанг чӣ мешавад, бо забони русӣ акула мешавад. дар видеои навбатӣ бошад дрон саҳнаи вуруд шудани киштии бузургро ба об нишон медиҳад. ин як саҳнаи тамошоиест ки киштӣ бо ҳангоми вуруд шуданаш ба об як мавҷи бузургеро пайдо мекунад. дар ин ҷо шумо саҳнаи вайрон кардани як беморхонаи аз кор баромадаеро дар Колорадои Амрико мебинед. ин саҳнаи тамошоие ки агар дрон намебуд, касе наметавонист ба ин роҳатӣ бубинад.
дар саҳнаи навбатӣ мебинем ки як марди ҷавон боз ҳам бошад аз дрон сахт тарсидааст ва намедонад чӣ кор кунад. бародарон, оё мумкин аст ки дрон ба шакли воқеаш ба ин мард ҳамла карда бошад? шарт нест ки барои тасодуф кардан ҳатман бояд ду мошин дар якдигар бархӯрд кунанд. дар ин ҷо мо саҳнаеро мебинем ки марди мотосиклсавор ҳангоми мусобиқа бо дрон бархӯрд мекунад ва дар натиҷа бошад ҳарду осеби ҷиддӣ мебинанд. чӣ гуна медонем квадрокоптерҳо қимат ҳастанд, яъне арзиши қимат доранд ва вақте мебинӣ ки ӯ дар об сукут дорад, тамоми талошатро ба харҷ медиҳӣ то ӯро нагузорӣ ки дар об сукут кунад. мо инро метавонем дар мисоли қаҳрамони ин видео бибинед ки ҳамин корро анҷом медиҳад. бомҳои хонаҳои баландошона барои баъзе аз одамони ҷаҳон беҳтарин ҷойи барои дамгирӣ ва офтобхӯрӣ мебошад. дар ин ҷо мо навореро мебинем ки дар боми хонааш духтаре мехоҳад камо истироҳат кунаду офтоб бигирад, вале ба якборагӣ аз куҷои дрон ба ин ҷо мерасаду ҳисобӣ истироҳати ин духтарро вайрон мекунад. ин духтари ҷавон талош мекунад то ин дронро ба чангаш андозад, аммо мутаассифона талошҳояш натиҷае намедиҳад. тамошобинони гиромӣ, коре ки ин мард кардааст, яъне ин духтарро ба навор гирифтааст, дуруст аст ё ин ки не? фикру ақидаи шуморо дар комментария интизорем ва аз ҳамаи шумо миннатдорам ки видеоролика то охириша тамошо кардед. дар канали мо обуна шавед, зангуларо ҳатман пахш кунед. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.